туби тиллоӣ як ҳафтаи охир дар олами футбол он мавзӯи доғ шудааст. Месси арзандаи ин ҷоиза нест. Месси туби тиллои Левандовскиро дуздид. Барои чӣ ба Месси туби тиллоӣ доданд ва ғайра саволҳо. Дар ҳоле ки Лео ҷоизаи ҳафтуми худро ба даст оварду чун ҳамешагӣ аз қафои зиндагиаш аст, вале аз пушти ин ҷоизаи ӯ дар интернет як ҷанги бузурги информатсионие ба вуқӯъ пайвастааст. Дар барномаи имрӯза кӯшиш мекунем ки оиди ин мавзӯъ маълумоти пурра диҳем. пеш аз ҳама ба якояки тамошобинони канали Футбародарон саломи гарму ҷӯшони худро мерасонам. Умедворам ки якояки шумо таби хушу болида доред. Лайкҳои қиматбои худро гузоред. Мо бошем оғоз мекунем. дӯстони азиз, то анҷомёбии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионон танҳо як қадами дигар мондааст. Аллакай имшаб бозиҳои охирони ин марҳила ба анҷом мерасанд ва 4 иштирокчии боқимондаи плей-офф маълум мегарданд. Интригаи асосӣ ин аст: оё Барселона метавонад ба плей-офф роҳ ёбад ё хави бо шогирдони худ ба Лигаи Аврупо меравад? Моро бозиҳои хелоам ҷолиб интизор аст ва барои боз ҳам ҷолибтар кардани тамошои онҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Бисёриҳо мегӯянд ки Месси туби тиллои Левандовскиро дуздид. Франс футбол номардӣ карду ин ҷоизаро ба Месси дод. Онҷо тағаввузӣ буду ва ғайра далелҳои дигар ки зидди туби тиллоиро ба даст овардани Месси ҳастанд. Вале то кадом андоза ин суханҳо дуруст ҳастанду то кадом дараҷа мантиқ доранд? Биёед ба ин савол ҷавоб диҳем. Пеш аз ҳама бояд хотиррасон кунем ки Франс футбол туби тиллоиро аз пеши худ ба касе ки хоҳад намедиҳад. Ғолиби туби тиллоӣ дар натиҷаи як овозии демократӣ муайян карда мешавад. Дар он журналистон аз 180 кишвари гуногуни дунё овоз медиҳанд. Франс футбол ҳақ надорад ки овозҳоро ба таби дили худаш ба фоидаи ягон футболбоз иваз кунад. Пас аз он ки гапу шап хело зиёд шуд, маҷалла ҳатто интихоби кардаи журналистони ҳама кишварҳоро ба интернет партофт. Дар ин байн ҳатто журналисти тоҷик низ ҳаст ки ин Алувиддин Буриев мебошад. ӯ дар ҷои якум Месси, дуюм Левандовски, сеюм Жоржиньо, чорум Криштиану Роналду ва панҷум Кантеро гузоштааст. Яъне журналистон новобаста аз фикру ақидаи якдигар дар алоҳидагӣ овоз медиҳанд. Ин натиҷаҳоро 4 рӯз пеш партофта буданд ва агар Франс футбол онро иваз карда бошад, пас журналистон метавонистанд ҳатто ин маҷалларо ба суд диҳанд. Вале ин кор рух надод. Ҳамааш аз рӯи адолат буд. Мегӯянд ки Месси туби тиллои Левандовскиро дуздид. Магар интихоб дар дасти Месси буд? Магар ӯ худаш худро ғолиб эълон кард? Ва умуман, биёед натиҷаи Месси ва Левандовскиро дар мавсими гузашта бубинем, зеро маҳз аз рӯи он туби тиллоӣ супорида шуд. Дар сатҳи дастаҳои бешубҳа Левандовски беҳтар ҳунарнамоӣ кард. ӯ дар чемпионат 41 гол зада, 7 партофти головар доду дастааш чемпион гардид. Ин дар ҳолест ки Барса ҷои сеюмро ишғол карду, Месси 30 гол зада, 9 партофти головар дод. ҳам Месси ва ҳам Левандовски беҳтарин бомбардирҳои чемпионатҳои худ гаштанд. Дар Лигаи Чемпионҳо Барса то даври якҳаштниҳоӣ рафт. Бавария бошад то якчорниҳоӣ. Месси дар ин мусобиқа 5 гол зада, 2 партофти головар дод. Ин дар ҳолест ки Роберт танҳо 5 гол задааст. Барса дар давоми мавсим як ҷоиза ба даст овард ки он ҷоми Испания аст. Левандовски бошад бо Бавария ҷоми ҷаҳон байни бошгоҳҳо ва ҷоми Олмонро ба даст овард. Аз рӯи ҷоизаҳо ва голҳо Левандовски дар сатҳи дастаҳоӣ аз Месси беҳтар буд. Вале бояд қайд намоем ки Месси дар тамоми Аврупо бештар аз ҳама беҳтарин бозингари рақобатҳо дониста шудааст. Яъне бо гузорие ки ба беҳтарин бозингари рақобатҳо дода мешавад, аз ҳисоби миёна Месси дар тамоми Аврупо дар ҷои аввал қарор дорад. Яъне саҳми ӯ баҳри ғалабаи дастааш нисбати дигар бозингарон бештар аст. Сода карда гӯем, ӯ дар танҳоӣ Барсаро ба пеш мекашид. Вале ба ҳар ҳол бигзор қабул кунем ки Левандовски дар сатҳи дастаҳоӣ беҳтар буд. Акнун менигарем ба дастовардҳои бозингарон дар сатҳи мунтахабҳояшон. Левандовски бо Полшаи худ натавонист аз як гурӯҳи начандон мушкил ба плей-офф роҳ ёбад. Роберт ва ҳамдастаҳои ӯ дар гурӯҳ ҷои охиронро ишғол намуданд, вале ҳамлагар 3 гол зад. Месси бошад дар мунтахаби Аргентина эҳтимол беҳтарин ҳунарнамоиашро дар мусобиқаҳои сатҳи мунтахабӣ нишон дода, 4 гол зад ва 5 партофти головар дод. Яъне ӯ дар 80% голҳои мунтахабаш иштирок кард. Ҳамчунин Месси аввалин бор бо Аргентина ҷоиза ба даст овард ки ин ҳодисаро ҷаҳони футбол дербоз интизор буд. Дар анҷом Месси беҳтарин бомбардир, беҳтарин ассистент ва беҳтарин бозингар ин мусобиқа эътироф шуд. Хулосаи ҳама ин он аст ки Левандовски дар сатҳи дастаҳоӣ аз Месси каме беҳтар буд, вале дар сатҳи мунтахаб Роберт барои Лео ҳатто рақиб нест ва муқоиса кардан ҳам маъно надорад. Акнун ки арзанда асту ки не,
инҷо ҳар кас метавонад фикри шахсии худро дошта бошад. Бинобар ин Месси туби тилоиро аз Левандовски дуздид гуфтан тамоман нодуруст аст. баъзеҳо онро далел меоранд ки гӯё дар давоми сол Левандовски аз рӯи системаи гол плюс пас аз Месси беҳтар буд. агар барои он ки дар давоми мавсим бештар аз ҳама гол задан ва партофти головар додан туби тилоӣ месупоридан, пас Месси мебоист 9 туби тилоӣ дошта бошад. ӯ дар солҳои 2009, 2010, 2011, 2013, 2015, 2016, 2017, 2018 ва 2019 аз рӯи системаи гол плюс пас дар Аврупо аз ҳама беҳтарин буд. ягона хатогие ки France Football ба он роҳ дод, ин суханҳои директори маҷалла Паскал Фере ҳастанд. ӯ гуфт ки туби тилоӣ аз рӯи натиҷаҳои 2 соли охир супорида мешавад, аммо журналистон танҳо соли 2021-ро ба назар гирифтанд. ҳамин тавр чунин ҳиссиёте пайдо шуд ки гӯё туби тилоии арзандаи Левандовскиро ба Месси доданд. Лео вақти тубро ба даст овард, гуфт ки Левандовски ҳатман барои соли 2020 ин ҷоизаро бояд ба даст оварад, зеро ғалабаи ӯ баҳс надорад. ҳамин тавр пас аз маросими ҷоизасупорӣ ки гапу чап хело зиёд шуд, France Football акнун дар фикри он аст ки туби тилоиро омода карда онро барои соли 2020 ба Левандовски диҳад. суханҳои ки Лео Месси дар бораи Левандовски гуфт хело зебо ва аз рӯи адолат буданд, аммо набояд шитоб кунем. бояд анъанаи супоридани туби тилоиро вайрон накунем, зеро он ҳамеша дар натиҷаи овозии ғолиби худро пайдо мекард. мо дар ҳақиқат варианти супоридани туби тилои 2020-ро аз назар гузаронда истодаем, гуфт директори France Football Паскал Фере. ин ягона роҳе аст ки France Football статуси аз даст додаи худро барқарор кунаду обрӯи туби тилоиро бардорад. ин кор бояд рух диҳад. фикр мекунам France Football аз аввал умед дошт ки ғолиби ин ҷоиза Левандовски мегардад, аммо журналистон Мессиро интихоб карданд. натиҷаи туби тилои як моҳ пешакӣ маълум буд. бинобар ин хело хуб мешуд агар якбора ду ҷоиза супорида мешуд, ҳам барои 2020 ба Роберт Левандовски ва ҳам барои 2021 ба Лео Месси. ба ҳар ҳол дер ё зуд ҷоизаи арзандаи Левандовски барои соли 2020 бояд ба ӯ баргардонида шавад. бо ман розиед ё не? ҳатман дар комментария нависед. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровиён Беҳрӯз Артиков. хайр, то барномаҳои дигар.